филмдӯстдореро ки актёри машҳури чин Ҷеки Чанро нашиносад пайдо кардан душвор аст. ин ҳунарманд воқеан ба таҳсин арзанда аст, чунки дар дунёи филм тағйироти зиёд ворид намудаасту намунаи олии санъати филмофариро ба ҷаҳониён муаррифӣ кардааст. дар бораи ин ҳунарманд чиҳо медонед? мо чанд далели ҷолибро аз ҳаёти ӯ бароятон гирдоварӣ кардем. номи аслии Ҷеки Чан ҳангоми таваллуд Фонси Лунг буд. баъдан падараш номи хонаводагиашонро тағйир доду Ҷеки Чан номи Чан Кон Санро гирифт. Ҷеки Чанро ҳангоми тифлӣ волидонаш ба як бритониёӣ фурӯхтанӣ буданд, вале баъдан аз фикрашон гаштанд. Ҷеки Чан бо вуҷуди хитоӣ будан бо забони хитоӣ хуб ҳарф зада наметавонад. соли 1976 ҳангоми ба навор гирифтани филм чашмони Ҷеки осеб мебинанд. баъд аз табобат ӯ барои калон кардани чашмонаш ҷарроҳии пластикӣ мегузаронад. Ҷеки Чан аксарияти филмҳояшро бо гурӯҳи каскадёроне ки худи ӯ соли 1985 ташкил намуда буд таҳия мекунад. Ҷеки ҳеҷ гоҳ аз ҷароҳатҳои дар ҷараёни таҳияи филм бардоштааш ба модараш намегуфтааст. худи ӯ инро қисса мекунад. Ҷеки Чан дар таҳияи филмҳо ҳеҷ гоҳ аз дублёр истифода намебарад. тамоми амалҳои хатарнокро худи ӯ анҷом медиҳад. албатта дар рафти иҷрои трюкҳо ҷароҳат низ мебардорад. Ҷеки Чан ғайр аз актёр будан инчунин сарояндагӣ низ мекунад. ӯ соҳиби 10 албоми суруд аст. Ҷеки Чан 172,5 сантиметр қадр дорад, яъне 1,72 метр.